машғул шудан ба ҳаракатҳои ҷисмонӣ равандҳои физиологии бадани одамро устувор сохта, ҳамчунин ба қобилияти равонӣ ва рӯҳии ҳар як шахс таъсири мусбӣ мерасонад. равоншиносон бар он назаранд ки инсонҳо вақте ки варзиш мекунанд, аввал системаи марказии асаб фаъол мешавад ва дар натиҷаи мӯътадилии гардиши хун ҷисми инсон қудратноктар мегардад, ки он боис ба баланд шудани иммунитет мегардад. дар ҳоле ки инсон дер бор кори ҷисмонӣ ва ё варзиши бадан накардааст, худ мешуд корро аз ҳаракатҳои сабуки гимнастика шурӯъ намояд. чунин амал метавонад ба инкишофи мушакҳои дербоз дар хоб қарор дошта фишор замъ кунад. аммо ҳаракати ҷисмониро инсон бояд мунтазам иҷро намояд ва натиҷаи тамринҳои пайваста зуду босифат маълум мешавад. фаъолияти ҷисмонӣ кори системаҳои гуногуни узвҳоро аз ҷумла мушакҳо, дилу рагҳо ва роҳи нафасро ба мӯътадил медарорад. инсонҳо вақте ки ба варзиш машғул мешаванд, гардиши хун дар майнаи сар зиёд мегардад, ки он вақт инсон на танҳо худро хубу бардам эҳсос мекунад, балки фикрронияш низ беҳтар мегардад. ин ё он намуди варзиш машғул шудан албатта системаи иммунии инсон баланд мешавад, зеро ки дар вақти обутоби бадан системаи дилу рагҳо, системаи асаб, системаи такя ва ҳаракат ҳама ҷониба вазифаи худро бо пуррагӣ иҷро карда, яъне тамоми намуди машқҳои ҷисмонӣ ҳамчун профилактикӣ дар хона, албатта системаи иммунии инсон баланд мешавад. дар ин машқҳои обутоби бадан тамоми системаи организм, яъне ки сар карда аз системаи такя ва ҳаракат, сар карда аз системаи роҳҳои нафас, системаи дилу рагҳо, албатта кори худро ба пуррагӣ иҷро карда системаи иммунии инсонро боло мегардонад. оморҳо нишон медиҳанд, ки аксар инсонҳои солхӯрда аз сабабе ки ба кори ҷисмонӣ машғул нестанду бар замин бо зиёд истеъмол мекунанд, ба бемориҳои фишорбаландӣ, роҳи нафаскашӣ, диабети қанд ва даҳо бемории дигар мубтало мегарданд. новаста аз сину сол инсонҳо бояд ба варзиши бадан машғул шуда ҳадди ақал дар 24 соат 30 дақиқаи худро ба дилхоҳ ҳаракати ҷисмонӣ сарф созанд. варзиш беҳтарин роҳи баланд бардоштани иммунитет ва профилактикаи бемориҳои шамолхӯрдагӣ маҳсуб мешавад. шахси солим гирифтори бемориҳои сироятӣ нашавад, ду намуди пешгирӣ аст. ин пешгирии махсус ва ғайри махсус. ба махсус ин эмкунӣ. дуюм, барое ки шахс гирифтори беморӣ нашавад, барои ин риоя кардани гигиенаи шахсӣ. олимон борҳо тадқиқот гузаронданд, ки диданд, ки солимии шахс 50% аз худи шахс вобастагӣ мебошад. танҳо 20%аш аз муҳити атроф, 20% ирсият ва 10% аз тарзи ёрии тиббӣ. барое ки шахс гирифтор нашавад, ӯ бояд ба тарзи ҳаёти солим барад. ба тарзи ҳаёти солим чиҳо дохил мешаванд? барои баланд бардоштани обу тоби бадан, ба варзиш машғул шудан. вақте ки одам ба варзиш машғул шуд, ӯ нисбати дигар шахсон ба бемориҳои сироятӣ кам гирифтор мешавад. дуюм омиле ки боиси сар задани бемориҳои сироятӣ мешавад, ин риоя накардани гигиенаи шахсӣ ва гигиенаи ҷамъиятӣ мебошад. барои мисол, дар ҷумҳурии мардумии чин машқи бадан миёни калонсолон зиёд маъмул аст. ҳар субҳ ва бегоҳӣ нафақахӯрон дар боғҳои истироҳатӣ ба варзиш машғул мешаванд ва ҳатто рақс ҳам мекунанд, то саломатии худро дар ҳолати зарурӣ нигоҳ доранду иммунитети худро баланд бардоранд.